ахбори радиои Тоҷикистон аз пешниҳоди шумо дар студия Бузургмеҳри Алӣ. Сархати хабарҳо. Баргузории нахустин форуми маъданҳои муҳими Тоҷикистону Корея. Афзоиши шумораи ҷойҳои нави корӣ. Нархи нафти ҷаҳонӣ дар пасманзари шиддат гирифтани вазъият дар Ховари Миёна боло меравад. Ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. Эмомалӣ Раҳмон, абармарди сиёсат, ҳақиқатнигори таърих, ҳувиятофари миллат. Таҳти ин унвон имрӯз дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон конференсияи байналмилалии илмии назариявӣ баргузор гардид. Аз ҷараёни баргузории ҳамоиши мазкур ҳамкорамон Мафтуна Холмадзода гузориш медиҳад. дастовардҳои замони соҳибистиқлоли кишвар маҳз бо шарофати ин абармарди таърих ба даст омадааст. имрӯз Китобхонаи Миллии Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки конференсияи байналмилалии илмии назариявиро таҳти унвони Эмомалӣ Раҳмон, абармарди сиёсат, ҳақиқатнигори таърих ва ҳувиятофари миллат баргузор намояд. дар конференсияи мазкур олимону муҳаққиқон, сиёсатмадорон, корпуси дипломатии муқими Тоҷикистон, сафирони зиёда аз 20 кишвару созмонҳои байналмилалӣ, сафоратхонаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишварҳои хориҷ, намояндагони донишгоҳу муассисаҳои илмии кишварҳои хориҷ ва муҳаққиқону донишҷӯёни донишгоҳҳои кишварҳои ҷаҳон иштирок ва суханронӣ намуданд. иштирокчиёни чорабинӣ зимни баромади хеш фаъолияти сиёсӣ, фарҳангӣ, байналмилалӣ, илмию тарихӣ ва нақши мондагори саҳми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар таҳкими давлатдории миллӣ таҳлилу баррасӣ намуда, сабақҳои кории пешвои муаззами миллатро шоистаи омӯзиш, таҳқиқ ва пайравӣ донистанд. агар 35 соли истиқлолиятро мо таҳлил намоем, зиёда аз 280 000 иншоотҳои хо стратегии хо биноу иншоотҳо сохта ва истифода дода шуданд, ки ин ҳама аз ғамхориҳои пешвои муаззами миллат мебошад барои мардуми халқи тоҷикистон. ҳамчунин зимни ҳамоиш таъкид гардид, ки интихоб ва пешбурди сиёсати дарҳои боз мояи рушди муносибатҳои байналмилалӣ гардида, пешбурди муваффақонаи сиёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар масъалаҳои байналмилалӣ Тоҷикистонро ба яке аз ташаббускорони ҳалли масъалаҳои глобалии сайёра мубаддал намудааст. Тоҷикистон дар ин давраи соҳибистиқлолӣ ба дастовардҳои бузурги сатҳи байналмилалӣ низ ноил гардидааст. имрӯз бо ташаббусҳои пешвои муаззами миллат ташаббусҳои сатҳи байналмилалии зиёде аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва ба созмонҳои милали муттаҳид ва дигар созмонҳои байналмилалӣ пешниҳод гардиданд, ки аз ҷониби онҳо қабул гардиданд ва ин ташаббусҳо тавонистааст обрӯ ва нуфузи Тоҷикистони азизро, обрӯи миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам баланд бардорад. дар фаҷоми ҳамоиш аз ҷониби иштирокдорон қадномаи конференсия бо якдилии иштирокдорон қабул карда шуд. имрӯз дар шаҳри Сеул, пойтахти Корея, нахустин форуми маъданҳои муҳими Тоҷикистону Корея баргузор гардид. Тавре аз Вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд, дар форум намояндагони масъули Тоҷикистон ва Кореяи ҷанубӣ сухан намуда, имконоти Тоҷикистонро дар самти захираҳои маъдани муҳим муаррифӣ карданд. ҳамчунин имконияти ҳамкории муштарак дар самти рушди захираҳои зеризаминӣ ва ташкили занҷири эҷоди арзиши иловашуда ва таҷрибаи Корея дар соҳаи рушди занҷираҳои таъминот муаррифӣ шуд. дар Тоҷикистон солҳои наздик шумораи ҷойҳои нави корӣ афзоиш дода мешавад. тибқи нақшаҳо соли 2027 тақрибан 309 000 нафар, соли 2028 326 000 ва соли 2029 бошад 346 000 ҷойи нави корӣ таъсис дода мешавад. ҳамзамон шумораи аҳолии дар иқтисоди кишвар машғул буда бояд аз 2,198 миллион нафар то 3,115 миллион нафар расонида шавад. афзоиши ҷойҳои корӣ яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоию иқтисодии кишвар ба ҳисоб меравад. интизор меравад, ки таъсиси ҷойҳои нави корӣ барои зиёд шудани шуғли аҳолӣ ва беҳтар гардидани сатҳи даромади шаҳрвандон мусоидат кунад. имшаб тахминан соати 22:46 ҳодисаи табиии гирифти пурраи офтоб рух медиҳад. яъне моҳтоб дар байни сайёраи замин ва офтоб қарор гирифта онро пурра мепӯшонад. дар ин вақт рӯзона осмон лаҳзаи торик ва ба шомгоҳ бадал мегардад. тавре аз Институти астрофизикаи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон хабар доданд, давомнокии бештари марҳилаи пурраи гирифти офтоб тақрибан 2 дақиқаю 18 сонияро ташкил медиҳад. ба иттилои масъулин, сокинони кишвар
метавонанд рӯзи 13 август тахминан соатҳои 4-5 субҳ ба вақти душанбе сафкашии чанд сайёраро мушоҳида намоянд. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба хабарҳои ҷаҳон. сипоҳи посдорони инқилоби исломии Эрон эълон кардааст, ки агар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико кӯшиш кунад, ки силоҳи ҳастаиро бар зидди Эрон истифода барад, нархи нафти ҷаҳонӣ дар пасманзари шиддат гирифтани вазъият дар Ховари Миёна боло меравад. Беш аз 40 кишвар изҳороти муштараке нашр карданд, ки тибқи он бояд 24 соат қабл аз партоби мушакҳои баллистикии байниқитъавӣ огоҳӣ дода шавад. шарҳи бештари хабарҳо аз хориҷи кишвар дар пешниҳоди ҳамкорамон Баҳруллои Абдуллоҳ. сипоҳи посдорони инқилоби исломии Эрон эълон кардааст, ки агар Амрико кӯшиш кунад, ки силоҳи ҳастаиро бар зидди Эрон истифода барад, пойгоҳҳои низомии амрикоӣ дар саросари ҷаҳон нобуд карда мешаванд. Аммо сипоҳи посдорони инқилоби исломӣ мушаххас накардааст, ки оё артиши Эрон пойгоҳҳои Амрикоро мустақилона ва ё бо ёрии дигар нерӯҳо ишғол мекунад. Сухангӯи сипоҳи посдорони инқилоби исломӣ бо ишора ба эҳтимоли таҳияи силоҳи ҳастаӣ аз ҷониби Эрон изҳор дошт, ки ҷумҳурӣ ба бомбаҳои ҳастаӣ ниёз надорад. бино ба иттилои хабаргузории Йонҳапи Кореяи Ҷанубӣ, Кореяи Шимолӣ як мушаки номаълумро ба самти шарқ партоб кард. Ин хабаргузорӣ қайд мекунад, ки партоб дар арафаи машқҳои ҳарсолаи муштараки низомии Кореяи Ҷанубӣ ва Амрико сурат гирифтааст. Ин 11-умин озмоиши мушаки баллистикии Кореяи Шимолӣ дар соли ҷорӣ аст. Пхеньян бори охир 6 август озмоишро анҷом дода буд. Ҷопон озмоишҳои Кореяи Шимолиро маҳкум карда эътироз баён кард. нархи нафти ҷаҳонӣ дар пасманзари шиддат гирифтани вазъият дар Ховари Миёна боло меравад. Ба навиштаи рӯзномаи бритонии Financial Times, бозор ба коҳиши имкониятҳои созиш байни Вашингтон ва Теҳрон, инчунин ҳамлаҳои нав ба киштиҳо дар гулӯгои Ҳурмуз ва Бобулмандаб вокуниш нишон медиҳад. Дар робита ба ин мақомоти Эрон бори дигар таъкид кардааст, то он даме ки бо Амрико созиш нашавад, гулӯгои Ҳурмуз баста хоҳад монд. беш аз 40 кишвар изҳороти муштараке нашр карданд, ки тибқи он бояд 24 соат қабл аз партоби мушакҳои баллистикии байниқитъавӣ огоҳӣ дода шавад. Ин ҳуҷҷат дар сомонаи намояндагии доимии Амрико дар Созмони Милали Муттаҳид нашр шудааст. дар санади мазкур инчунин пешниҳод карда мешавад, ки синфи мушакҳо равзана ва минтақаи партоб муайян карда шавад. муаллифони санад қайд мекунанд, ки шаффофият дар мавриди партоби мушакҳои ҷангӣ таҳаввулоти низомиро маҳдуд намекунад, балки барои эҷоди эътимод ва пешгирии низоъҳо хизмат менамояд. анҷоми барномаи ахбори радиои Тоҷикистон.